Салом, дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳамаи шумо мебинед, Антошка ва Кучкар Бэтмен як барномаи нав пешкаши шумо мегардонем. Ин барномаи мо ном дора «Гап задӣ, бой метӣ». Ҳозир мо як ресторан омадем, як тарабхона. Дар ин тарабхона як консерт рафтида, консерти соли навӣ. Тамоми ҳунармандо дар инҷа ҳастанд ва месароянд. Ана мо бо ҳамин сарояндо ҳамин барномаро оғоз мекунем. Барномаи мо ном дорад «Касе ки гап зад, бой мета». Агар ки касе ки бирид, як горилла мегира ай номи Кучкар Бэтмен ва ай ширкати Горилла. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. Зинда бошед. Салом алейкум, дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо бор дорем ва намедонед, ки боротро чӣ хел ба Тоҷикистон равон кунед. Ман ба шумо як ширката тавсия метавонам. Ин ширкат чандин сол бо мардум кор ва фаъолият кардастанд, ширкати Муҳоҷирон. Дӯстони азиз, агар ки шумо дар шаҳри Санкт Петербург бошед, ин проблема нест. Агар ки дар шаҳри Москва бошед, э, вообще-то без проблем. Доставка ба шаҳри Душанбе, ба ноҳияҳои тобеи марказ ва ба тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон. Дӯстони азиз, агар ки шумо дар шаҳри Москва бошед, ба анами рақамҳо муроҷиат кунед. Агар ки дар шаҳри Санкт Петербург бошед, анами рақамҳода муроҷиат кунед. Агар ки ай номи Кучкар Бэтмен чахчах кардем, ҳатман ба шумо скидка мекунанд. Ба хости Аллоҳи меҳрубон, борҳои шуморо оварда, ба хонатон соқу саломат мерасонанд. Аллоҳ ёру мададгори ҳар якояки шумо. Ассалому алайкум, Умедҷон, муборак бошад соли нав. Мо як барнома бурдасем. Барномаи мо, агар ки ҳамин барномаи моро биридӣ, мақсад як горилла мегирӣ. Агар ки боидӣ, як шарти моро иҷро мекунӣ: ё суруд мехонӣ, ё ки ягон латифа мегӯӣ, ё ки як шеър мехонӣ, кадомиш ки бошад. Тамом. Ман шуморо барномаро сар мекунем. Агар ки барномаи мо ҳамин хела ки агар ки гап задӣ, бой метӣ. Сачи, ассалому алайкум, номи шумо? Салому алайкум, номи шумо? Еба, шумо гап дешан. Салому алайкум, номи шумо? Умед. Умед. Умедҷон, шумо бой додем, шумо бой додем. Не, нашиди, нашиди. Ай, сари, короче, не, бараши. Шумо бой додем. Не, охи, ба ки ту мешини, гуфта. Вай, фарқ надорам. Ман ҳамин гап, барномаи ман хеле ки гап задӣ, бой метӣ. Масалан, шумо бой додем. Шит, гап Ака, нест, шумо гап. бояд як иҷро кунед як шарти моро: ё суруд мехонед, шеър мехонед, ё ки латифа мегӯед, кадомиш? Шеър мехонам. Марамат, шеър. Хеле шеър бихонам? Арчаҷону арчай дар фасли чӣ хеле як ҳозир соли нави рафтсе, марамат. Соли нави ягон байд ошиқӣ мехонем. Мешавад. Зиндагӣ чист? Хуни дил хӯрдам, зери деворе оризу мурдам, зери деворе оризу мурдам. Басар. Ташаккури зиёд, Умедҷон, зинда бошӣ, сарбаланд бошӣ. Муборак бошад. Раҳмат, ай шуморо муборак бошад. Хайрат ки бой додӣ, агар ин горилла якта дурумам. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо диден, Умеди Ваҳдат, яъне ки Умеди Давлат, барномара бой дод. Дигар ша. Ассалому алайкум, апай Муҳаммадҷон, хуш омадем ба тарабхонаи Парасту. Солҳои нав муборак шавад. Раҳмати калон, соли нави шумо муборак бошад. Ташаккури зиёд. Мо як барнома бурдасем. Агар барномаи моро шумо агар ғолиб омаден, горилларо мегирен. Агар ки бой доден, ё як суруд мехонед, ё ки ягон латифа, ё ки ягон шӯхӣ мекунед. Мешава? Барномаи мо ҳам хела ки гап задӣ, бой метӣ. Ассалому алайкум, сар мекунем, сар мекунем. Ассалому алайкум, номи шумо? Номи ман Муҳаббат. Муҳаббатҷон, шумо бой додем, барои ки барномаи мо ҳам хела гап задӣ, бой метӣ. Шумо бой додем, марҳамат, як суруд бихонед. Калоназам бояд. Марҳамат, ё Бе, сари нав. Не, хеле намешавад. Як суруд, марҳамат, баҳри мухлисо, баҳри бародаре ки дар ғарибӣ моро тамошо мекунанд ва лайкошро дареғ намедоранд. Ё як суруд мехонед, ё ки ягон шеър. Бе, латифа. Марҳамат, марҳамат, латифа боша, бу беҳтар. Зинда бошед, мардуми ғариб, сарбаланд бошед, ҳеҷгоҳ дар портон хор назана, Худованд нигаҳбонтон бошад. Барои ҳамин мардакҳо мегӯм, не ки малол нашаванд. Не, не, не. Ҳамин я мардак будай, фақат хонаш маст меомадай, маст меомадай. Ҳамин занаш баъд, ҳамин ҳамсараш ҷонбезор шида, ҷонбезор шида. Ба фақат мегуфтай: «Мардак, фақат маст меои, маст меои, я буро шор биё». Ҳами шавҳарша қарш мекардай, мегуфтай ки бес занака чӣ кор кунам. Ба як рӯз ӯро ҳами як шарақа мегира, хонаш меояд, хонаш меояд ки занашо мега кухни биёфта, кухни мерава, арақа мереза, мега: «Зана, қати мезани». Мега: «И чие, мардак?» Мега: «Қати мезанем». Хай, қатиш менӯша арақа, занак шиқак бардошт. Мега: «Ин мардак чӣ буд? Сӯхтум, сӯхтум, пезора ҳуй кунед». Ба мега занаки: «Баъд э, ман ҳар шаб пеш ту сӯхта сӯхта меём, хиёл асал хӯрда меём». Бигзор ки ҳама вақт ҳамахе асал бихӯрем, насӯзем, напазем. Ташаккури зиёд, апай Муҳаббатҷон, соли нави шумо муборак бошад. Марҳамат, мадарун. Бо шумо буданд Муҳаббатҷон. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Соли нав муборак боша, Алишерҷон. Раҳмат, раҳмат. Шумо ба тарафхонаи Парасту. Раҳмат. Ин як барнома дорам, барномаи мара агар ки бриди, як горилла мегири, агар ки бой додӣ, як шеър мехонӣ, ё ки суруд мехонӣ, ё ки як латифа мегӯӣ. Барномаи ман ҳамин хела ки гап задӣ, бой метӣ. Оғоз мекунем? Тамом. Ассалому алайкум, номи шумо? Ассалому алайкум, номи шумо? Номи шумо, ака, ман савол додистам, хеле хеле намешавад. Номи шумо? Ассалому алайкум, нафаҳмидед. Ассалому алайкум, номи шумо? Ина номи ма кучка, номи шумо? Молодец, Алишерҷон, шумо буридед, марҳамат, горилла ай шумо. Ака, чӣ хел гав назадӣ? Ту ман ном Ту пешакӣ гуфтӣ, ку вақти гап задӣ, бой метӣ, ба ман гав назадам. Хай, як латифа мегӯй. Латифа чӣ бугум, ака? Хай, ягон чӣ бугӯ. Хай, барои бачакое ки дар ғарибиянд, ягон сухан. Бачаҳои дар ғарибӣ, Худованд ҳамаактона нигаҳбон бошаву сарбаланду хонаобод бошед. Ин ҳами ҳама вақт мо ҳаракати барномаи мо аслан барои шумоа, ки шумо дар ғарибӣ моро тамошо мекунед, дур будантона ҳис накунед. Ташаккури зиёд, Ҳама вақт Алишерҷон. бо мо бошед. Ҳазор раҳмат, зинда бошем. Бо мо буданд Алишер Равшанов, яъне Гургали. Ассалому алайкум, акай Илҳомҷон, соли нав муборак боша, хуш омадед. Раҳмат аз шумо. Ташаккури зиёд. Мо як барнома пеш бурдастем. Барномаи мо ҳамин хела ки гап зади, бой метӣ. Агар ки шумо иштирок кардан хоҳем, марҳамат, барномаро сар мекунем. Шумо розиен? Ассалому алайкум, номи шумо? Илҳом. Илҳомҷон, шумо конкретно бой додед, бояд шумо гав намезадед. Шумо бой додед, аки, як шарт ҳамия ки ё як суруд мехонед, ё ки ягон латифа нақл мекунед баҳри бинандагон. Э, ҳамиш безида. Чор мисра, чор мисра, ки ҳамин суруде ки дар дурун мехонед. Хаши. Ҳоло ки девона шудам, меравӣ, бесару сомона шудам, меравӣ. Ҳоло ки девона шудам, меравӣ, бесару сомона шудам, меравӣ. Басай. Ташаккури зиёд, ака Илҳомҷон, муборак бошад, соли нав муборак бошад. Марҳамат, ба дарун. Шумо ира бой додед, нигоҳ накунед. Салому алайкум, Синои Ҷамолиддин, хуш омадед ба тарафхонаи Парасту. Соли нав муборак бошад. Зинда бошед. Соли шумо муборак бошад, дӯстони азиз. Раҳмат, Синоҷон. Мо як барнома дорем, агар барнома бошад, ки мақсад ки агар шумо иҷоза бидед, мо сар кунем. Барномаи мо ном дорад ки гап задӣ, бой метӣ. Агар ки биридӣ, горилларо мегирӣ, меравӣ. Бой додӣ, гуфти гапҳо, як ё як латифа мегӯ, ё як суруд мехонӣ, ё ки ягон шеър мехонӣ. Мешавад, сар кунем? А, салому алайкум, номи шумо? Ман Сино. Синоҷон, шумо конкретно бой додем, бояд дар барномаи мо шумо гап назанед. Афсӯс ки горилларо шумо набридед. Шумо метавонед ки ё як суруд бихонед, ё ки ягон латифа, ё ки ягон шеър бихонед. Аз бас ки шумо сарояндаем, як суруд баҳри мардуме ки моро тамошо мекунанд. Зинда бошад. Барои мухлисо. Бале. Бе ту танҳоям, нафасам сарде, дар ин дунёи пурҳасрату дарде. То ғами ҳиҷрон бар ту нагуфтам, зиндагӣ бо ту охир бедарде. То ғами ҳиҷрон бар ту нагуфтам, зиндагӣ бо ту охир бедарде. Бе ту танҳоям, ту намедонӣ, эй азизи дил, куҷоӣ. Зиндагӣ бо ту чу дарёест, ин дил пурдардест, куҷоӣ. Ташаккури зиёд, Синоҷон, ҳазор раҳмат, овозотон хаста набошад. Марҳамат, ба тарафхонаи Парасту. Ташаккури зиёд. Бо шумо буданд Синои Ҷамолиддин. Бо фиреб мекунем дигар шаб. Э, бача, кай? А бача, чӣ деҷештай? Чӣ? Чӣ ба деҷештай? Аки, ман дар инҷа шиштагӣ нест, ман ёнбош кардагим. Шиштагӣ чӣ хели шиштагим? Ёнбош. А бача намехези ҳами клипоро монтаж кунӣ охи. Бира хид дар кураем тира клип. О? Бира бики хид монтаж. Ман хидам сару вайрона настроение нест. Охи кори шумо. Ола ту маро бисёр хон. Ба изо намекаши намхе мешине. Не, ака изо кашидан да изо мекашиму. Охи настроение нест рашка. Биё харамати ардошка. Чӣ ба настроение нест? Ина мо арусум буд ку? Кадом? Нами аруси қадим буд, я вешна қадим буд, методи ти қати савол. А, вай. Вай, анаму вай. Чӣ када? Хча 48 метаж пактуфта. 48? О? Э, деона, дар хидмон 48 этажа нест. Чӣ? Нестай? О? Агар янем 24 этажа хча ду бор партофтак. Чӣ? Салом алейкум. Алейкум салом. Сози хуби ака. Шукр раҳмат. Ай манам ҳисоб кун. Чи ай броро ҳисоб кун? Ҳеч не ака, ман гирифтам. Чӣ гирифтӣ? Гирифтам ҳамунҷа хӯрдум ша ака, аз 100 грамм додагим. Хеле хӯрдӣ, охрана. Э, охрана чо мекунӣ ака? Ҳаминҷа хумо гап мезанем, ҳисоб кун. Бача брор чӣ гирифта? Ман хӯрдум ша ака. Чира хӯрдӣ? Арақ. А бачаи хеле мумкин нест, охрана. Э бача, охрана чо фарқ мекунӣ? Ин хе ҳисоб наметонӣ карда. Ина нигоҳ кака. Омаде ту чӣ кор кардӣ? Ака, ҳар рӯз манам хеле мехӯрам, ҳаминҷа ҳисобш мекунам. Ҳар рӯз? Э, ман коргари навум охи. Ёд бигӣ. 75 сомон шид ака. Тамом. Бо ягон сумга зиёдтӣ битам барои зиндагӣ. Не, не, амо 75 сом тета. Манам охрана, охрана гуфта дод наза, фаҳмидӣ? Вазифамона ака. Ма сума бигӣ. Сдача бте. Чияи?